ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарон ва хоҳарони гиромӣ. Ин шабакаи Голос Мигранта мебошад ва имрӯз аз як чанд рӯйдодҳо шуморо огоҳ месозем. пеш аз шурӯъ намудан мехостам ба шумо хабар расонам, ки дар сарҳади Қазоқистон вазъият хуб аст ва мо ин хабарро аз таксиҳое ки ба шумо тавсия медиҳем пурсон шудем. онҳо мегӯянд вазъият хуб аст ва мо бачаҳоро дар давоми 1.5 сутка бурда ба сарҳади Қазоқистон ва оварда истодаем. агар шумо ба граница рафтан хоҳед, метавонед ба ҳузур ба ин рақамҳо занг занед, то ин ки шуморо бе ташвиш бурда биёранд. фақат донед ки дар Москва шумо бояд дар давоми 3 рӯз худро ба қайд гузоред, яъне регистратсия кунед. ҳатман занг занед. владимир Путин Дмитрий Медведевро ба Тоҷикистон мефиристад. раиси ҳукумати Русия Дмитрий Медведев қарор аст рӯзҳои 31 май, 1 июн бо як сафари расмӣ дар Тоҷикистон хоҳад буд. дар чорчӯби ин сафар ӯ дар нишасти шӯрои раҳбарони ҳукуматҳои кишварҳои узви Муштаракулманофеъ иштирок мекунад, ки дар душанбе баргузор мешавад. дар ин бора вазорати умури хориҷии Тоҷикистон хабар дод. ҳамчунин имрӯз 29 май дар душанбе шашумин конфронси ҳамкории байниминтақавии Тоҷикистону Русия баргузор мешавад. қарор аст дар ин конфронси мазкур беш аз 300 нафар коршиносони Тоҷикистону Русия ширкат кунанд. иштирокчиён дар ин конфронс масъалаҳои кишоварзӣ, муҳоҷирати корӣ, саноат ва нақлиёт, инчунин ҳамкориҳои тиҷоративу иқтисодӣ ва сармоягузориро баррасӣ мекунанд. як муҳоҷири 22-сола аз давлати Малӣ бо номи Мамуду Гассама ғайриқонунӣ дар Фаронса дар шаҳри Париж кору зиндагӣ мекард, вале ӯ акнун қаҳрамони Фаронса аст. Гассама бе ягон страховка дар якчанд сония ба 5-ум ошона баромада кӯдаке ки овезон шуда буд ва қариб буд ки меғалтид, наҷот дод. президенти Фаронса Эммануэл Макрон бо Гассама вохӯрӣ карда ба ӯ ваъда кардааст ки шаҳрвандии Фаронсаро барояш медиҳад. ҳамчунин Мамуду Гассамаро аллакай дар пожарной службаи шаҳри Париж ба кор гирифтанд. дар Русия низ чандин маротиба тоҷикон қаҳрамониҳои худро нишон додаанд, ки дар бисёраш худи муҳоҷирон зарари ҷисмонӣ дидаанд, вале аз ҷониби ҳукумати Русия ба ғайр аз як гулдаста ташаккур ва кафкӯбӣ чизи дигареро муносиб надиданд. гирифтани патент дар Русия боз ҳам душвор мешавад. вазорати меҳнати Русия қонуни наверо пешниҳод кард, ки ҳоло дар болои ин қонун кор карда истодаанд. мувофиқи ин қонун дар патентҳо ихтисос, яъне специальность нишон дода мешавад ва нархи патент вобаста карда мешавад аз талаботаш. дар ҳар шаҳр нархҳо метавонанд гуногун бошанд ва метавонанд баланду паст шудан гиранд, вобаста аз талаботи ҳамон ихтисос. мисол мегирем, дар шаҳри Сочи агар талабот ба ронанда хело зиёд шавад, патенташ арзон мешавад. агар талабот хело кам бошад, патентро қимат мекунанд. мақсад ин аст ки муҳоҷирон бо ихтисоси нодаркориашон вориди шаҳр камтар бишаванд. ҳамчунин дигар ихтисосҳо ба ҳамаи шаҳру вилоятҳо пешниҳод карданд, ки рӯйхати ихтисосҳои лозимиро дар вақти патент гирифтан ба муҳоҷирон пешниҳод намоянд. агар муҳоҷир бо ҳамон ихтисосҳо кор карда натавонад, патент намедиҳанд. ин буд дӯстони азиз, як-ду хабари кӯтоҳ аз рӯйдодҳои охир. агар навор ба шумо маъқул шуда бошад, ҳатман зери навор лайк гузоред, обуна шавед ва наворро падилица кунед. боқии худованд нигаҳбонатон бошад. ба ҳар яки шумо барори кор мехоҳам.